барселона трансфери жуан гарсияро ба анҷом мерасонад ва мумкин аст ки ин беҳтарин хариди тобистонаи онҳо шавад. ҳоло на ҳама инро мефаҳманд, аммо ин як хариди воқеан муҳим аст ки метавонад фарҳанги клуб ва шаҳри барселонаро дигар кунад ва имрӯз мо маҳз дар бораи ҳамин суҳбат мекунем. Чаро маҳз жуан гарсия ба барселона комилан мувофиқ аст? бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳони 2026 доир шуда истодаанд. фардо субҳ Аргентина бо Колумбия ва Бразилия бо Парагвай бозии худро доир мекунанд. ман ба ғалабаи минималии Аргентина ва пирӯзии шогирдони Анчелоти шартгузорӣ мекунам. шумо ҳам пешгӯии худро бо 1x анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки таҷфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. пеш аз ҳама аҳамияти дарвозабонро бахусус барои тимҳои калон наметавон кам арзёбӣ кард. маҳз онҳо дар бозиҳои муҳим ва финалҳо пирӯзиро меоранд. ПСЖ ба наздикии Лигаи Чемпионҳоро бурд ва барои ин онҳо бояд ба Донарума ташаккур гӯянд, ки дар бозиҳо бо Ливерпул, Астон Вилла ва Арсенал хело қавӣ бозӣ кард. Куртуа дар финали Лигаи Чемпионҳои соли 2022 қариб танҳо ба Реал Мадрид пирӯзиро овард. худи Барселона бошад, имсол дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо аз Интер аз ҳисоби қаҳрамонии Ян Сомер ноком шуд. пас дидан мумкин аст ки дарвозабон мавқеи хело муҳим аст. ҳеҷ гоҳ бад нест ки ба ин мавқеъ сармоягузорӣ кунед ва рақобати солим эҷод намоед. соли гузашта вақте ки Марк-Андре Тер Штеген осеб дид, Барселона бо шитоб бозоро гашт то Шесниро аз нафақа баргардонад. эҳтимол он вақт онҳо дарк карданд ки доштани якчанд дарвозабони дараҷаи олӣ дар тим чӣ қадар муҳим аст ва шояд маҳз ҳамин сабаб шуд ки онҳо беҳтарин дарвозабони Ла Лигаро ба даст оварданд. инро мо не, балки оморҳои худи бузингар мегӯянд. шумо мебинед ки барои вазифаҳои асосии дарвозабон Гарсия дар сатҳи олӣ аст. ӯ яке аз сабабҳои асосии нарафтани Испаньол ба Лигаи поёнӣ буд. то рӯзи охирини мавсим маҳз бо наҷотҳои бузурги ӯ Испаньол аз минтақаи поён баромад ва мавсимро 4 зина болотар анҷом дод. мухлисон баъд аз он бозӣ ӯро ба ҳайси қаҳрамон қадрдонӣ карданд, аммо акнун албатта онҳо хурсанд нестанд ки ӯ ба тарафи дигари шаҳр гузашт ва маҳз ин боз як сабаби муҳим барои Барселона аст. Испаньол ва Барселона рақибони ашадӣ ҳастанд. ҳар чизе ки Испаньолро асабонӣ мекунад ба Барселона шодӣ меорад. ду бори охир Барселона Ла Лигаро дар варзишгоҳи Испаньол ҷашн гирифт ва ин ба онҳо шодӣ зиёд дод. акнун бошад, пас аз 3 сол онҳо боз ҳам беҳтарин бузингари Испаньолро бо худ бурданд. аз ҳамин сабаб мо гуфтем ки ин як хариди фарҳангивазкунанда аст. ин нуқта муҳимтар мебошад, зеро Гарсия на танҳо бузингари собиқи Испаньол, балки маҳсули академияи онҳо аст. ӯ ба клуб дар синни 15-солагӣ ҳамроҳ шуда 9 сол онҷо буд. Барселона ҳоло дар авҷи карьерааш ӯро гирифт. ин зарбаи сахтест ба рақибон. ӯ ҳамагӣ 24 сол дорад ва акнун солҳои беҳтарини карьераашро ба Барселона мебахшад. эҳтимол тамоми 10 солаи ояндаро. вале ҳангоми бозӣ бо Ханси Флик дарвозабон бояд на танҳо наҷот диҳад, балки ҳамчун бозингари пешбаранда низ бозӣ кунад ва дар ин ҷо низ Жуан Гарсия комилан мувофиқ аст. шумо оиди ҳунари ин дарвозабон чӣ назар доред? фикри худро дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.